Салом алейкум ҳамада бародаро. Кадоми мухлисай батл гузашт адуши батинҷи гузашт. Иншоалло мебуроя видеош. Неки гуфта наметавонам видеош чанд қапас мебуроя, неки дроз давом намекунад. Ами то як ҳафтара мумкин бубуроя. Неки аниқ ба гуфта ҳамун рептиҷи ҳамун қадар бубуроя. Мебуроя баъд мефаҳмем ки дар голос иҷа ягон касоли победител маълум шидагӣ нестай, барое ки бесудия буд батл ба галасавани буд. Ба телефон овоз метӣ, як голос 3 сомон буд. Ба фикрам ҳамун рептиҷи ҳамаша ташкил кардагӣ буд. Голос метӣ оли даму видеои батлда нишон метаҳад ки чӣ хел овоз додан дар кор, чӣ хелай ҳамаша мефаҳмем ҳамун рӯзда. Хай ждат кунед биромада гуфтанем ҳами айрӯи инсоф, айрӯи виҷдон, айрӯи мардакӣ кадоме бирид барои шумо победителе голос битенам. Да ман ҳеҷ кара намегӯям ки ман дар голос битенам. Мисол ҳақ кадоме ҳақ айрӯи фаҳмиши худаш комила маъқул шуд, ҳамун дар голос битаво. Зинда бошем, бачаҳко обод бошем. Мо қатъитонем ҳама вақт.